Аз Абу Саидин ва Ҷобирин ривоят аст, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: «Ғайбат сахттар аст аз зино». Саҳобагон гуфтанд: «Чӣ гуна, ё Расули Худо?» Гуфт: «Шахс ҳар оина зино мекунад, сипас тавба мекунад, агар аз сидқ бошад, Худованд гуноҳҳояшро мағфират мекунад. Ғайбатчиро гуноҳҳояш мағфират карда намешавад, то он вақте ки набахшад ӯро соҳиби ғайбат». Бародарам, ҳадиси Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам далолати онро медиҳад, ки агар ман рӯзе туро ғайбат карда бошаму ту имрӯз маро набахшӣ, ман назди Худо гунаҳгору осиям. Якдигарбахшӣ пеш аз моҳи шарифи Рамазон хислати хуби инсонист. Худованд бахшандаву меҳрубон аст ва бахшандаҳоро дӯст медорад. Омадомади моҳи шарифи Рамазон ба кулли мусалмонон, алалхусус ба мардуми шарифи Тоҷикистон муборак. Рамадан, Рамадан, Рамадан.